ассалому алайкум, ҳамватонои азиз. Бо шумо ҳастам Ҳусейн Нурдинов аз канали Фикри Шумо. Ҳамватонои азиз, мухлисои Ҳасан Юсуфӣ, ман шуморо табрик мекунам. Инчунин банда мухлиси Ҳасан Юсуфӣ будам. Бародари азиз, бойро тамошо кардем ва бародари азиз Ҳасан Юсуфиро табрик мекунам ва хоҳонёнам ки ҳамеша дастонашон боло бошад, парчамбардори Эрон ва парчамбардори ватани азизамон Тоҷикистон бошанд. Инчунин тамоми мухлисои Ҳасан Юсуфиро ва бародарои Эронро табрик мекунам ки хело интизор буданд ва иншоалло ки ҳамагӣ хурсанд ҳастанд. Тоҷикистон, Эрон ба пеш. Инчунин мо мухлиси Муҳаммад Хебетӣ ҳастем ва Муҳаммад Хебетӣ низ ин хоҳонёнам ки ҳамеша дастонаш боло бошад, фақат ба пеш номбардори Тоҷикистону номбардори Эрон бошед. Ба пеш.